ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд мошинои нав роӣ карданд ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, маърамат сурат маълумотча дар WhatsApp имо экранмада роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор астад Toyota Verso, Mercedes-ҳои сечка, хоб мошиное ки аз территорияи Москва ҳастанд, Hyundai Porter 1, мотоцикл Opel Hatchback, Daewoo Nexi, Daewoo Tico, Toyota Camry 2 ва Opel Sedan бо нархи арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментарӣ нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо, чӣ хел маркаҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. ва дӯстони азиз, чӣ реклама ки дошта бошем, маърамат дорем ки мо реклама мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 144 сомони 50 дирҳам. бошо навор асар мекунем, маърамат рафтем. Дӯстони азиз, пешаи наворро сар кардан якта компанияро ба шумо тавсия метиҳем ки пересечения граница аз территорияи Москва ва Московский област. шуморо аз ҷои кортон, аз ҷои хонатон, аз ҷои мақсад манзилтон омада мегиранд ва ба территорияи Қазоқистон бурда меоранд. мошиношон мошинои комфорти, мошинои замонавӣ, чанд намуд мошин доранд ки ҳар рӯз қариб рейс доранд. компания ки Рузиқол шуморо соқу саломат аз территорияи Москва, Московский област, аз территорияи аэропорт обшин, территорияи мкад любой ҷо омада худашон мегиранд. нархи буданаш бо маслиҳат. дӯстони азиз, агар шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва мақсад бо арзон мекунанд. дута рақам аст ки ҳар ду рақамошро кор мекунанд. мошинои комфортни чанд намуд мошин доранд ки чӣ хелча шумо интихоб кунед. ҳар ду рақамошро дар WhatsApp, имо пайваст доранд. ин ҳамин рӯз рейс доранд, ба пагарам рейс доранд. шахсоне ки мехоҳед рафтан, ба шумо тавсия метиҳем. компания ки Рузиқол беҳтарин одамае, метавонед ки бо ҳамин одам соқ саломат рафта биёред. ҳамаша худашон нигоҳ мекунанд ва мақсад ки соқ саломат бурда мераванд, ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ имрӯза астае ки срочно астае ки Citroen XSaro. Citroen XSaro соли барои 2000 сол астае ки сӯишвориш бензини холӣ, авбио мотори 1.6 литри простой, коробка механика, сайстани мошин мега беҳтарин мошин бадрон дар Москва, посёлкаи Гори Дда. маълумотои пурраша тариқи телефон. мошин ҳуҷҷат дорад, ягон штраф запрет надорад. дӯстони азиз, баллонош 80%. мошин як сезон, баллонош як сезон гаштаги аст, мақсад ки нав аст. дӯстони азиз, ки ҳам ледни дорад, ҳам зимни баллон дорад, мақсад ки баллонош нав мега ҳолати коридае. салон тозак аст, мошинча хуб. нархша мега бо тоҷикӣ фурӯхта мешавад. нархш 30,000 сомони аст бадрон ки боз камтар. агар ки хоҳен чӣ мекунанд, агар вариантҳои алиши дар тоҷикистон боша, ба ягон Opel, ба мошинои Opel, Matiz, Nexi ёки Tico алиш мешавад. 30,000 сомонӣ мегӯяд, бо арзон мешавад. ёки мақсад ки агар мошинотон агар алиши боша, ай 30,000 боло бошад, мане ки пешниҳод накунед, фақат мегӯяд мошинои то 30,000 боша, мегӯяд дар тоҷикистон алиш мешавад. агар кадоми сумкато мегирад, нархаш 30,000 сомонӣ дар Москва. ина мошинча рақамошон Билайн аст, ахираш 27 бо рақамҳои Россия, WhatsApp дорад. мошин хай дар Россия ба тоҷикистон буда алиш мешавад. Opel, Matiz, Nexi, Tico вариантона пешниҳод кунед. мошинчааш 100%, маърамат дига маълумотча гирем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст бадрон ки сечка, соли барои 1996, сӯишвориш газ бензин, авбио мотори 2 литра, 2.4 литра, коробка механика, сайстани мошин мега беҳтарин. мошин мега то моҳи 07 моҳагира мега танировка дорад, яъне ки қариб мақсад ки 5-6 моҳига, 5 моҳи дига мешавад хадига, ва яксола ҳуҷҷат дорад, танировкаш то 07 моҳагӣ, 4 дисковой рамашка, радной краска. мошин мега ҳолати беҳтарин, салон тозак, ҳам танировка, ҳам ҳуҷҷат, ҳамаш 100%. нархи мошина мега срочна 50,000 мега бо камтар муомила мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамошон якумаш TCL, ахираш 16, дуюмаш рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. агар харидори аниқ боша, мега срочна бо ягон сум муомила мешавад. мошинча ҳолати хуб да мега, танировка, ҳуҷҷат ҳамаш 100%. кадоби то ки мехаред, маърамат занг занем. ва дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали мошинои майда, мошинои боркаш, хона, замин, ягон аппарат, чизе ки барои реклама кардан бошад, маърамат рӯй кунед, реклама мекунем. лайкҳоро фаромӯш накунед ва навора падилсаш кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон ки Toyota Verso, яъне ки старт-стоп ҳамаи намуд комфорта дорад. растамошка шидаги нав вагон. соли барои 2006 сол астае ки сӯишвориш дизеле, авбио мотори 2 литра, коробка механика, сайстани мошин мегӯяд беҳтарин бадрон. мошинча чотка.
мошин старт-стоп, клип контрол, вагон, мақсад кондиционер ҳамашда мегӯяд ҷавоб метиҳад, мегӯяд мошин мегӯяд расходуш 5 литр мегӯяд, яъне дизел аст. нав растамошка шидаги аст, мақсад ки мошина мегирӣ фақат газ метиҳӣ. нархи мошин мегӯяд 65 нархи ахиронша дига ягон дирам арзон аст. мошина чун нав овардаги астанд, бо срочна сум дар кошта мошина фурӯшда нархи овардаги чун ягон сум боло шуда мегӯяд намемонем. нархи 65 нархи ахиронош капек арзон намешавад. мошин баъдрон дар душанбеда қарор дорад. якумаш рақамҳои мегафон ахира шассе мегафон лайф пайваст дорад. дуюмаш рақамҳои расия ки ватсапа дорад. кадометон ки мехаред маромад занг занед, ки нархи ахироншаи мошин дар душанбе дига мегӯяд арзон намекунад. ҳамаш қоидави растамошка, ҳамаи намуд старт-стоп контрол, ҳамаш 100%. маромад харидоро занг занед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ астае ки Opel Astra F дар кузифи хетчбек сайстенӯи зур. соли бори 1696 астае ки ҳам газ ҳам бензинш кор мекунад. объём мотори 1.6 литри простои коробка механика сайстани мошини бадрон беҳтарин. мошин 4 дискаҳои рамашка, хоб 7 моҳи дига танировка дӯстон азиз, хоб 5 моҳи дига ҳуҷҷат дӯстон азиз, 7 моҳ танировка, 5 моҳ ҳуҷҷат, салон тоза, мошинча мега чотка. нархи мошин мега 40,000 аст, камтар муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар Кангур дӯстон азиз, дар ноҳияи Кангур нархи 40,000 сомонӣ аст. хай ягон сум бо муомилаи хубам мешава мега срочнае. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони дастишона ки 24 соат ҳамин рақамҳои мегафон кор мекунанд ва дар рақамҳошон ватсапа дорад. 96 мошинча чотка. ина харидор бошед, маромад занг занед, маълумотошро аз худашон гирен. фақат лайкҳоро фаромӯш накунед гузоред ва навори моро дар ватсап имото подписач кунед. аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима нависед, агар ки ёфтем аз фурӯшандо пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум мотоцикли фурӯшӣ. мотоцикли фурӯшӣ астае ки срочнаи соли бароишуш мега 2021 бадрон 2020 мега ахираш гирифтаги дар документош мега дар ҳама техпаспортуш 2021 сол астае. сайстияне мега пачкай пробегуш мега 4100, яъне ки вообще нав астае. документ, техпаспорт, растамошка ҳамаш кадаги аста, 1 сола ҳуҷҷатам дорад. яъне ки мотоцикл мақсад зур, техпаспорт ҳамаш қоидави документош катӣ. нархша мега 24000 мегем, бо арзон мекунем ва қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхи Румида. бениёд мега сайстани зурай. 24 таш мега бо арзон мешавад мегад. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшон астае ки 24 соат кор мекунанд ва дар рақамҳошон ватсапам дорад. кадом мида ки ҳамин мотоцикл ки лозим бошад маромад занг занем ва маълумоти пурраша аз худашон гирем ва арзона мешавад, метавонем ҳозир занг занем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ астае ки Daewoo Nexi ки мошини ддара астае. Daewoo Nexi ддара. соли бори 1996 сӯзишвориш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, сайстани мошин мега нахадо мошинча, нахадо мега моторш мега нав астае, балон мега 60%, документош буд шудаги астае, 4 диска дорад дӯстон азиз ва салоншам тоза ка чихол пихол дорад. мошин яъне ки созае, фақат ки дудара астае, маладёжни. нархи мошин мега 12000 сомонӣ астае, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Рашт, яъне ноҳияи Ғармда. яъне 12000 сомонӣ астае, бо муомилаи хуб дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшон астае ки 24 соат кор мекунанд. шахсоне ки мехаред маромад занг занед, бо арзон ва муомила мешавад. чихолош хай чихолои қимат дай маромад 96 дар ин мақсад ки дудара Nexi нархи арзон кардем, метавонед занг занед, қачон савдо кунед. баъд дӯстон азиз, чӣ реклама ки бошад маромад пешкаш кунем, мо мақсад ки хонаи замина мо квартира реклама мекунем, маромад рӯй кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини боркаш астае ки Hyundai Porter дӯстон азиз ки сайстианиҳои зур. соли бори 2000 сол астае ки коробкаш механикаи, салоншам тозаҳай, балоншам ҳолати корияи, мошинча мегад ҳолати корида. мошин 1 сол зиёд мегӯяд ки мақсад ки дар хона мегӯяд хобуд мегӯяд, мақсад ки мошин яъне бисёр гаштагӣ нест. мошин мегӯяд қариб ки 1 сол дар хона мегӯяд хоб буд. нархи мошина мега 53000 мегем, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғарада. Hyundai Porter дӯстон азиз, як нархаш 53000 сомонӣ аст, муомила мешавад. на рақамҳошон мегафон 24 соат кор мекунад. шахсоне ки мехарен маромад метавонед занг занед ва маълумоти пурраша аз худашон гиред. нархаш арзон успед кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ астае ки срочнаи Daewoo Tico. соли бароишаш гуфтагӣ нест, сол шанае ки намедонам мега соҳибаш, сӯзишвориш бензини холӣ, объём мотори 0.8 литр, коробка механика, сайстани мошин мега чоткаи мошина мегад. мошин
یعنی تازه میگه ماشین مثلا ماشین دوشنبه دا گشتگی خیلی اگه قشلوق دا ماشین شهری میگه تنجی بده ماشین میگه نو ای دوشنبه دا میگه مقصد که اوجه نهویه آوردن نرخ ماشین میگه 15000 سومانی است بعدرون باز معامله میشود салон тоза ҳай балон 90% мотор нав мошинча то қасум 15000 сомони аст бо муомилаи хуб мешавад қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун якумаш рақамои мақсад тисел ахираш 59 да ватсап имо ҳам хеле чизо дорам обшин ва дуюми рақамо шуда рақамои россия аст ки инаш прамои рақами бе ягон ватсап прамои рақамошо россия кор мекунад ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин аст мақсад бензини холия моторуш ҳамаш 100% ва балоншам навай инам хали свет салон тоза аз 15000 сомони мега боз муомилаи хуб мекунем маромат занг занем ва маълумотша гирем мегзанем ба наҳа мошини фурӯшӣ Toyota Camry 2 аст баъдро ки срочнаи светои сафед соли барои 2008 сол аст ки сӯйфурӯш бензини холӣ абиё мотор 2.4 литр коробка автомат сайстари мошин мега нахаду соз мошин 10 моҳи дигар танировка дорад ҳуҷҷатшам ҳастай хоб хадавои кадагӣ кондитсионерш кор мекунад печка кор мекунад коробка беҳтарин мотор соз хоб ха ягон камбудӣ мега надорад фақат ки як номерш мегиред тамом номерш транзит ҳуҷҷат танировка ҳаст нархи мошина мега 95000 мегем бо арзонам мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе рақамошо дар поини видео илтимос мега фақат харидории аниқ мега занг зана ва мошин мегад ба телефон савдо намешавад танҳо дар назди капоти мошин хоб кадом ида ки мақсад ки лозим аст маромат занг занем ва маълумотша гирем илтимос фақат ки лайкора фаромӯш накунем гузорем ва силкаи навори моро дар дигар сайтҳо подлисаш кунем мегзарем ба даҳа мошини фурӯшӣ Opel Astra F аст ки дар кузифи седан намхали светои сини соли барои 1993 аст ки хай солои кӯнатар аст сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика сайстари мошин мега ҳолати кори дадсон азид намхали дискои простой балоншам хай боли мени аст мошин намхали сайстани хай ҳуҷҷатша ягон чи гуфтагӣ нест нашуд мақсад ки варид чашкошам нагуфт кадоми то ки агар харидор ки бошед занг 93 сол аст нархи мошин мегӯяд 18000 сомони аст дӯстони азиз мошин дар территорияи душанбе хоб ин ҳамин рақамҳои 918 рақамҳои соҳибшон агар мошин савдо нашуда бошад метавонед ки шумо савдо карда гирем хоб ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи